میداند که تاجیک در آمده دستگیری میکند، تاجیک صرفا نمیرود که پازور کرده ایستاده است. زموج ز تاجیکا تاجیک یگان اوراد است یا یگان مثال ملتی پازور نیست مقصد. چوب آذر برآمده همین کارو نمیکند، چوب ارمن برآمده نمیکند که زموج ویدیش ز ارمنی یا ز آذربایجان یا ز چچن نمیکنن همین کارو. کجا میبینید همین گوسفندای خود ما میبرن، گوسفنده قلای ازبکو برآمده در باره تاجیکی خود ما میخوان چیز میکنن. ما همه برادر. Вышли бы замуж за таджика? Да. Не, почему сразу да, подумайте? Да, я люблю вас. Я не таджик. Ну, в смысле, их хорошо. Салам алейкум. Привет. Как тебя зовут? Меня зовут Дарья. Очень приятно. Меня зовут Ильхом. Скажи про таджиков 3 факта, и ты получишь подарок. Дружелюбные, активные, добрые. Спасибо огромное. Получаешь подарок. Спасибо. Да не за что. Про таджиков снимать не буду. Я, конечно, не таджик, я узбек. Больше не снимай, хорошо? Про таджиков больше не снимай. Говори на камеру Узбекистан, про узбеков говори, про таджиков больше в жизни не снимай. Я из Таджикистана, братан. Таджиков не позор, не надо. Видео можешь показать? Видео. Какое видео? Я никогда не снял. Просто сказал да. Я когда снял раньше, я только начал ТикТок. Скажи про таджика 3 факта, да? Да, зачем ты про таджики? Зачем ты нас Я из позоришь? Таджикистана, я из Мне Таджикистана. без разницы, таджикский народ не позор, я тебя сейчас ударю, понял? Я никогда не позорю, братан. Больше про таджиков снимать не будешь, да? Я никогда не снял еще. Все, давай. Давай, иди дальше, кушай. Больше еще раз снимешь, мы тебя поймаем, я тебе говорю, я тебе голову оторву, ты понял? Выйдешь со мной 1 на 1? Выключи камеру. Ты мужик? Я мужик. Если Я не ты хочу, без я камеры мужик, можешь? поэтому к тебе подошел. Без салому алейкум ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гироми қадр. бо шумо ҳастам ҳусейн нуриддинов аз канали фикри шумо. дӯстои азиз, ҳамин наворе ки шумо чихе тамошо карда омадед дар контакти мо равон кардан. ростӣ ҳам хеле наворҳо аз интернет, аз шабакаҳои интернетӣ, ютуб, контакт хеле бисёр во мехӯранд ки узбекҳо баромада мақсад ба номи тоҷик пеши духтаро рафта, ё ин ки мегӯянд дар бораи тоҷикҳо ягон гап занед, ё мепурсанд ки шаҳвар мебарои барои тоҷик. бародарои азиз, миллати тоҷик таърихи хеле қадим дорад. инро ҳамагон бе ин бегуфти онҳоям низ медонанд. тоҷик ягон мардуми мисол пазори не ки баромада гӯянд ки шаҳвар мебарои ё не. алҳамдулиллоҳ ки тоҷикистон духтар дорад, духтари тоҷик дорад. мардуми тоҷик ба духтарои худшон ба мақсад ба занӣ мебаранд. ҳар қулу ҳар як гӯсфанд мебаранд дар бораи мақсад миллати тоҷик, миллати тоҷика мерасанд. ростӣ ман ба хеле дарднок аст ки барои чӣ мардуми худмонам алҳамдулиллоҳ дар ӯзбекистон зиндагӣ мекунанд ва баромада мақсад дар номи ӯзбек ягон гап намекунанд. мо баромада сёмка намекунем ки 3 факти гавари про ӯзбеков ё видиш замуж за ӯзбека. бародарои ӯзбека низ мешиносам, хеле инсонҳои хуб ҳастанд, мисол ҷуром ҳастанд, ёро рафиқон. баъзе қуллошона мебуранд, баъд хеле ки диде дар тоҷикистон зиндагӣ мекардааст ва мегӯяд ки ман ӯзбек ҳастам. ӯзбек ҳасти барои чӣ ахмақ рафта мегӯяд ки 3 факти про таҷиков гавари мисол. тоҷико ягон мисол бетариху ягон бедавлатанд. тоҷико алҳамдулиллоҳ таърихи бой дорем, ватан дорем алҳамдулиллоҳ. ростӣ баъзе ҳамин қуллои худ мо бо дастгирӣ мекунанд. красавчик брат, як навора тамошо кардам, қариб 100 000 просмотр дорад, чанд қа лайк дорад. қулло медоранд, дастгирӣ мекунанд, красавчик мегӯянд, баъд мебарад. бо албатта ки бо дар бораи тоҷик сёмка мекунад. медонад ки тоҷик дар омада дастгирӣ мекунад, тоҷик сарфам намеравад ки пазор карда истодааст. замуж за таджика. тоҷик ягон урод аст ё ягон мисол миллати пазор нест мақсад. чӯба азер баромада ҳамин корро намекунад, чӯба армян баромада намекунад ки замуж видиш за арменина ё за азербайҷана ё за чечена намекунанд ҳамин корро. куҷо мебинед ҳамин гӯсфандои худ мо мебаранд, гӯсфандаи қуллои ӯзбеко баромада дар бораи тоҷикои худ мо ҳамихеле чиз мекунанд. ман ҳама бародарои ӯзбека мисол гуфтани не ҳастанд, ёро рафиқои ман бародарои ӯзбек хеле инсонои хуб ҳастанд. мисол баъзе ҳамин қуллошон илтимос ҳамин корро накунед. мо барои мисол ҳама миллат ҳама мақсад расиданӣ нестанд.
ёру рафиқои ман хеле зиёд ҳастанд тоҷико мисол мо биромада ҳамин корро намекунем шумо ҳам накунед рости барои ман як ками маъқул нест замуж за таҷика ё 3 факти про таҷиков алҳамдулилло тоҷикои мо ҳастанд кати мисол мансабдоро шита чой мехӯранд ҳастанд бародаро ки ёр мақсад як одамо кати шита мехезанд ки барои ҳавай узбекон низ ҳастанд мисол одамои хуб инсонои хуб ҳастанд ки кати мисол мансабдор ҳастанд кати мансабдоро ҳастанд миллата мисол обши миллата биромада ҷавонои ёш мисол ҳамин корро накунед буред ягон мисол ягон интересни видео съёмка кунед барои тоҷикон мисол барои узбеко пожалуйста не ки миллата нарасед вес миллата замуж за таҷика ҳамин маъқул немоба чандта мисол дигар каналҳоям кардагианд ростӣ тамошо накунед дастгирӣ накунед комментария бенависед ки ҳамин съёмка накун мисол ҳастанд каналҳое ки мисол спорти тоҷикистонро пеш мебаранд мисол мисли планета таҷикистон бинед фақат тоҷика таъриф мекунад мисол мардуми тоҷика мисол таъриф мекунад спорта таъриф пожалуйста ин корро кунед не ки биромада роликое ки мисол маънию мазмун надоранд накунед илтимос бародари азиз боқӣ дар амони аллоҳ бошед раҳмат да ин бародар ки рафта мисол як мардак рафта съёмка карда ва нишон дод ки дига съёмка накун а дига бародаро мисол ибрат шавад ҳамин хел наворҳои дастгирӣ накунед боқӣ дар амони аллоҳ бошед